никм эди. Мо имрӯз масалан чӣ хеле ки ҳами обложкаи видео дидем. имрӯз портал месозем. Портали ад дузах тарҷумаш портали дракон. Короче хай бисёри одамот портали драконро медонанд. Ман аввал месозам. Портали ада қариб ҳама медонанд. чата загрузка бисёри бад рафт. ана чӣ гуфтам бо мақсад агар шумо ин оли аввалин видеомай камтар вғаф мешавад ки телефонай мешавад тари ма да компютерам бая дорум майнкрафта версия 1.7 агар шумо хак бо камтар гидара ма яду приложение мепартам барои монтаж баъд дига давай видео мекунам леки бо тоҷикӣ даҳаваям бо забони тоҷикӣ шумо мақсад барои қадар меҳнатои мо барои қадар меҳнатои мо чикнем лайк подписка айтамагони хай колокольчика чиқинки колокольчика яду шапала буданки мақсад видеои мара дига мақсад пропусти накунем. бисёри бад мақсад гуфтам. мақсад бисёри бад мақсад оз бесте ма чико кардам будам. портал бахшиш хай ба фикрам ки портали ада дузах мерику вулкан кукана уҷада ҳама медонад обсидиан жажок барои хлопушка кафонӣ бо чӣ буд тамом ана ки барои чиз портал чи дракон ине хади короче чен портал края ока края дар курай ока края бо шумо маузи аз секрет дида нишон мекунем кати чуш края айне ока края кати фақат тамом ним 4 чиз дар курай ҳамқа ҳамқа дар курай бине брато бародарои ман ягони палянкаи соз ёфтам дар курай барои футбол портал бахшиш ва хай бибинем ҷа мешава хай почам шикаст бинем вот медонем ма барои чӣ сар кардам видео кардана мақсад ман як бародара дидам пинкс номера каналаш майнкрафт тоҷикӣ задам да поисковик да ютуб ҳавая бровард 955 подписчик дорад яду видеош тоҷикӣ ман ҳайрон шудам ман гуфтам кубиёма кунам якон подписчик мекунам барои манам сар кардам бародаро ина портали ад ина қариб медромадам короче портали ад фар надорам 5 та мемонад 4 та мемонад баса камтарак шодак шамо байнаш жажок адами деволаш мезане тамом бай мешад бас я сухт 0 казан зане ва мэр давша ана к портали чи дакор портали дракон масад фар надорам сетаи мемонем ба фикрам хакай портали ад рушдем кам надорам меёем шабо такси астко сета ихе такси 33 зинда бош сета дига ана эблеха факалчи нимхе ма хела машка дагем барои ин видеоро бовардам ма пеш ҳам портал месохтам намешид ба ёд гирифтам ки чӣ кунем бинем немхе рост мебиёяд немхе чашмак бояд ин стрелка шаку бояд сини ҳамиса нигоҳ кунанда сини дрини портала немхе рост калчи бо нехе то мехрем дан ина ана диде нашид ина стрелка дига шид мешканем ки намешава саба нехе дан бо иш хайр гап надорам нехе мемонем банг хаки проблемо будагиай вот и банг ай чихе вот чава азмаку проблема шаён не жажок намезани вот худаш бардора озма пауза мекунем яду бор попробовать мекунем баъд бо бибинем бародаро боз боя борка месанҷем майстарда дига палянка сохтам бояд шал диде качина портали дракон ма рафтани нестам ки то дракон накши байҷа пайдо намеши космос айче хай тамом баъд медони барои чӣ нашид бародаро нехеку чхеле ки чашмако стрелкаша баста синям хелик неку набине нем хелу тамсай 1 2 3
портайни хе мегардонӣ 1 2 3 портайни хе мегардонӣ камтар 1 2 3 порута мегардонӣ хе 1 2 3 чашмакора мемонӣ диден проблема аламия ана баъд аввали видеода гуфтам ки як секрет нишонтон метавонам чӣ хел мақсад насохта барен пеши ҳамун да выживания ёки просто ҳам хел интерес набошатон агар бине нехе мепартоида ҳаво меҷиқӣ сини осмон да нехе экран ҷиқида мести худаш мепартояд творчески мега ки ана мусубра чашмако мега ана мусубра хай рафтан мегири мақсад ба ахир да як деревня жители пайдо мешава короче хонаква одамакои бини ғавсанд ҳамҷа тай калотеса хай фана дора баъд меҷиқи тай замина нишон медиҳад шкоф мекунӣ медрои ҳамунҷа як ба як падзаим ниходай гуфти гапо агар шумо да маққал боша ман мақсад барои ҳаваям видеос кунам ролик кунам шумо мақсад лайк ҳамуни комментария да комментария бинависем ки мақсад ама барам ба ҳамин чашм ба ҳамин раи чашмако барам ам падзаим нихода нишонтон будам короче бо шумо буд эди лайк подпискара аётон надорем хай то боздид